бо пешниҳоди барномаи ҳунарии тамошобоб дар саҳнаи театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Беларус дар Тоҷикистон шурӯъ шуданд. Аҳли санъату фарҳанги ин кишвари ба мо дӯсту бародар беҳтарин номераҳои ҳунарии худро ба Душанбе оварданд. Дар қисмати ифтитиҳоии чорабинӣ муовини якуми вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Обид Назарён ва муовини якуми вазири фарҳанги Беларус Валерий Громада суханронӣ намуда аз рушди муносиботи ду кишвар дар соҳаи фарҳанг ёдовар шуданд. зикр гардид ки воқеан фарҳанг пайвандгари халқҳо мебошад ва баргузории рӯзҳои фарҳанги Беларус дар кишвари мо барои боз ҳам мустаҳкамтар намудани риштаҳои дӯстии ду кишвар ва муаррифии санъату фарҳанги ҳарду давлат мусоидат хоҳад кард. бояд гуфт ки дар доираи ин чорабинӣ санъату ҳунари Беларусро дар Тоҷикистон Академияи миллии хори халқии ҷумҳурии Беларус ба номи Геннадий Цитович, ансамбли давлатии Академияи рақси Беларус, театри Калони Беларус ва дастаҳои ҳунарӣ вокал ва солистони ин давлат муаррифӣ мекунанд. ин маротибаи чорум аст ки дар Тоҷикистон рӯзҳои фарҳанги Беларус доир мешаванд. аммо баъзе аз ҳунармандони ин давлат маротибаи аввал аст ки ба Тоҷикистон меоянд ва таъссуроташон нек аст. Мы в этой стране, в этом прекрасном городе находимся впервые, и уже прилетев в ваш аэропорт, нас встретили очень тепло, так классно, душевно, и с этого все и началось. И отношение к белорусам классное. Спасибо вам за то, что нас так встречаете, за то, что вместе с нами, и мы вас очень любим. рӯзҳои фарҳанги Беларус дар Тоҷикистон бо мақсади таҳким бахшидани робитаҳои фарҳангии ду давлат доир мешаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои дипломатиро бо ҷумҳурии Беларус 5 сентябри соли 1996 барқарор намудааст. бо мақсади таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии мутақобилаи фарҳангу ҳунари ду миллат то имрӯз чанд маротиба рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Беларус дар Тоҷикистон ва рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Беларус баргузор гардиданд. ба шарофати сиёсати дӯстона ва фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Беларус Александр Лукашенко муносибатҳои ду давлат дар ҳама самту соҳаҳо рушд доранд. рӯзҳои фарҳанги Беларус дар Тоҷикистон то 27 ноябр идома меёбад ва дар рӯзҳои баъдӣ аҳли санъату ҳунари ин кишвар дигар паҳлӯҳои фарҳанги миллиашонро намоиш хоҳанд дод.